мавзӯи имрӯзаи мо модари хушназарам ҳар назарам ҳадияи туст унвон гирифтааст. шахси наҷиб шахси табаррукиеро дар расми модаркалонҳо даъват мекунанд то ки онҳо дуои модарӣ диҳанд. бузургии модарро бинед ки аз хасе касе сохт. дилам гӯш карду ҷавоб дод. меҳри модар мехоҳам. модарҷон, хеле дӯстат медорам ва хеле ёдат кардам. ман аз модарам сипосгузорам. сад ҷону дил фидои як муддаои модар, фатҳу кушоиш орад дасти дуои модар.